ассалому алайкум. Пеш аз ҳама апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. Азор рамати калон апои азиз ки шумо бо мо ҳастен, дастгирӣ мекунем видеои моро. Миннатдор ҳастам аз зараки шумо. имрӯз 20 апрел дамо барф боридеста на зимистон шид яксар. дӯстони азиз, хайки барфи меборад, ба пагара мумкин об шавад, намечаспа. намхел дӯстони азиз, лекин чихел майда барфи хушрӯ боридаи сай. аллакай нигакнен имрӯз саҳарай барф часпидай хушрӯ, неки афтоа уже ов шидесан барфо. дӯстони азиз, азибо видеои мо насиб боша имҷа сар мешавад. дӯстони азиз, мо салат тайёр мекунам. салати винегрет. дӯстони азиз, ба мо сабзи картошка даркорай, аз мардшам хел реза кардам, дар об ҷӯшондам. свекла даркорай, пиёз даркорай, бодиринги сальёни даркорай. дӯстони азиз, ба ҳам қачаз мекунам. 3 қошуқи дига руан, намак. дӯстони азиз, аралаш мекунем. касире ки буфора гарох ё капуст амхел арара мекунем. ман қашқати амхел кардам. дӯстони азиз, арара накамаюш. дар иҷо бошад соуси мирғӣ ба гӯшти мирғ. дӯстони азиз, навхоти макарон. аксера он одамои рӯзахор гишнаи чӯзи аваст кана мекунӣ, неки вақти рӯзараш коиди сер меша дига, як ташам ила мехӯри тамом. вақти гишнаи мегӯй бе иш кунам, икунам, укунам. ами моҳи рамазон моҳи пурфайзу баракатай ба фикри ман. хонаи ҳамаи мо мусулмонода файзу баракат ҳаст. дастархон пур аз нозу неъмат. моҳи ами рамазон беҳад моҳи хуб аст, моҳи пурфайзу баракатай. дастархони ҳамаи мардуми мусулмон пур аст. барои тайёрӣ мебинанд ки мардум гушна, тайёрӣ мебинад ки беиш кунам, як ҳама чиз аваз мекунад. шавшава ҳамаи мехӯрам гуфта, шавшида мия нолара мехӯри, уже тамом дига хӯрда намешавад. дӯстони азиз, дар иҷа бошад чихели пучини ки ишон дод камтарак. пучини ки ман нишолокаги будам, аямо зардиёи тухам будан. да пучини ма туварогай, сметанай, ам зардиёи тухаман. дӯстони азиз, сахрни пудрай, разрахте. аморамашро якҷо амхел кардам, пучин кардам. дар иҷа бошад дӯстони азиз, мо камтар гӯшти мурғи мои харӣ омадем магазини. дар иҷа бошад магазини карияй попши харӣ рафтем. дӯстони азиз, попши ки мехостем наёфтем. дӯстони азиз, хостам камтар ба шумо видео карда нишон будам. нархнавои магазини карӣ дар шаҳри иркутск ки арзонан, тобистонан оли 799 рублиан. қиматам попшуш хайдота мегири, якта падарка мешавад. дӯстони азиз, акай чизои осению зимистона ҳамара гирифтагӣ, тобистоноро уже буровардаям. ду сумка мегирӣ, ами якташ падарка хайч иҷ вақтак ба во зарал намераса. сумку ҳама чизаш қиматай. баам бо ягон попши ки гирифта, агар арзонак боша, аммо арзонака бо чӣ мекунанд, сумша намеспорӣ. дӯстони азиз, барои касе ки мегира ҳар сеша я нарх бигир ки не зарал бараса, не ҳичи. хел дӯстони азиз, дар иҷа туфлиёз 590 рубли, ҳар хела нархҳо. модане хел попшои барои ҷои кор дар кор буд, кофтан наёфтан хуштоманам. бо мо бошен апои меҳрубон. камтар ба харид кардем, лазима попшоишон метам.
попшӯ ки дар Тоҷикистон хумон ба фикрам дар вақт 15 сумӣ буд. Дараҷа 390. Ба фикрам хеле буд аз ман видеошка ишон дидам. Ба фикрам 390 рублай. Просто як лак дорад ташта. Хам чи ягон попшӯи хумон. Ба фикрам ки качествашон хушрӯн. Ё ки ба мошин мерем, попшӯ дер медара, намедонам. Як попшӯ хеле мебарад. Агар боз серавона мера аваз мекунӣ, айш мехарӣ, уже попшӯ бисёр попшӯ намедиранд. Ба фикрам ки дар Тоҷикистон бисёр пиёда меремием, попшӯ медиранд. Дараҷа ҳамчи кори боша ба мошин меравӣ, ба мошин меоӣ, ай магазин ба ин магазин ра бигардӣ, мегардӣ, нагардӣ. Чӣ? Халқи дӯстони азиз, сумку ҳама чиз хушрӯва хай. Ина намира гуфтам 399 рублай. Дахмо 15 сомонӣ. Не просто так як лак дора. Хай мумкини ё бо бақваттар боша, намедонам. Озам дахмо ба фикрам 25 сум шидаган. Ина сумка дутта мегири семиш падарка. 1+1 3 хай дутта гирифти, язиш падарка меғалта. Неки нархошон қиматан дӯстони азиз. Не 1000 сум, 1000 рубл. Заколкачош хушрӯ. Ҳама чиз яка хушрӯ дӯстони азиз. Ай магазини 55 сума. 55 рубла омадем дӯстони азиз. Ҳар хела як нархош. камтарак дига дараҷаи сёмка кардам дӯстони азиз. Барафтем камтар хӯрока хардем. Айҷани ҳичиам нагирифтем. Просто тамошо кардем, ягон чизи гуфтем соз боша бигирем. Ами ҳар вақте рафтӣ бояд ки бигирӣ. Намедонам дига каса ман хеле ам чизи ба чизи даркорӣ мерем, у чиза намегирам. Чизои дигае ки маъқул мешаванд оврад мегирам. Баъд аз сар касса меоӣ, ам 55 ам кам бошанд, сумуша ҳисоб мекунам, хушрӯ мехезад дӯстони азиз. Намедонам ам хелам чизре бинам аваз мекунам, аям чиз бояд ма бигирам. Якум боре ки дар ин магазин мане ки ҳичи нагирифтам. Яда чиз гирифтем, чизе ки якум хадам чи не ман нагирифтам. Хуштомон яда чиз гирифт. Хай дӯстони азиз. Насиб боша не пакето хушрӯан барои пӯшок. Аям меомад 6-7 хардагиам. Ки майдатаран ба яхалаш 10 кило абад 25 кило ам гирифтагиам. Хушрӯи пӯшокора медозӣ, ба пилисос мекашӣ, тиша пӯшок ҳамҷора кам мегирам, хушрӯ. Дараҷа дӯстони азиз, хайна мо омадем. Гриби, сир, пирам хел чизо камтарига бо чи даро мемӣ светофор. Грибиёт аз светофор 99 рубли, хайм 100 рубл килош.
خیلی خیلی دوستان عزیز با چی میاد مگزینگه چی نامشون نمیدونم مگزینگه دارم دا اوجام گرفتیم دوستان عزیز اوجاش ویدیو نکردم خیلی با ما باشین اپای عزیز که انشالله خدا خواهد بفکرم امروز نهم روزی ماه رمضانه ویدیوی ما 21 دو روزه ویدیو دوستان عزیز خیلی که نمیدونم خشم نمیده ویدیو کنیم خیلی وقتی سوم کار نمیکرد تیز میپرد موزیک سوم کار میکنه خشد نمیده که ویدیو کنیم دوستان عزیز گوشت خریدم گوشت لحم خوش روز توانش کمه دوستان عزیز گوشت در جای بفیرم 480